Барои чӣ ёра ғам метам? Аввал ё мара ғам метам, баъд ман ёра то шамол нашавад, барги дарахт намеҷумад. Фаҳмидим, бародари азиз? Ана мара ғам метам, баъд Не, ира мегирам, мебарам, медони, а? Мегирам, дадам стор меша, мерам. Дадри стор меша? Мекунад, пишт мошина бандемаш, мегира. Да, бикашем да пишт мошин. Биги, биги, дата мегири бад. Биги, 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 мон, нон чанд тамом? О, мон бо, мон. Чико кесай, бача? Кӯдакҳоро дар пеш истодан мумкин нест. Аба, шума кӯдакму? Кӯдак нестӣ? Ман 16 солаям. Э, дурӯғ нагӯ, хеҷода нагӯ, 5 солаям. Ман яхило ғам мета ягон ҳиҷру висоли туро хоб ба сар мекунам. Королева танцкола, ски кола, королева танцкола. Мемонед дома. Як, ду, се, чор. Чӣ тариай? Ака, ами қисса даму вай хандагирай мурде. Аз сабабе ки ҳози моҳи шарифи Рамазонай, ҳамун чизе ки мо сарш кардем, иншолло анҷомаш метем, не ки моҳи шарифи Рамазон да не, бародаро. Баъди Рамазон иншолло и темаро мебардорем ва ҷамъбастиш мекунем. Раҳмат барои саволот, раҳмат барои одамое ки савола ҷавобаш метам ва бисёри баъд уже қариб ай 1000 савол зиёд шид. Вақтое ки ай ҳама мада ганда қим буд, қатим хидм будуму берӯз буду барон панотон ба худо. Ҳар гап чап, уже мо иммунитет пайдо кардагем ида да организмон ё ки антивирус пайдо кардагем ва ҳар як чизе ки, ҳар як мушкилие ки боломон меояд, ай тарафи Худованда ва иншолло ки сабукиша метамон ва ягон банда хафаам нестем, малолам нестем, паношон ба худо. Гуфтам, ман ошиқихоноро ҳеч намегуфтам, ман худм трекҳои ошиқӣ мехондам аз соли 2011 ва одамоеро мегуфтам, ки дар трекҳошон калимаҳои илоҳиро қуш мекарданд, аз қабили калимаҳои дузах, биҳишт ва як гапҳое мегуфтанд, ки туғрӣ намегирад. Ва додари рад ноем дода Фирӯзҷон мегӯянд, ки дасти касеро қапидагӣ, дастоша сар бите, бо бар ишқта дар бите, берӯзи ҷун бирава, ишқа дамодар бите. Коре дар зиндагӣ мешава, и сабабу причинаш дар дасти мо неста. Ва раҳмат, ки миннатдорӣ мекунем мада барои Абдурозиқ ва Абдурозиқ Худованд ризқша додеста ва отдельный зиндагӣ мекунад. И саволам доден, ҳозир боша Панҷакен тид чизе метарсидем, дидемаш, дига тарсмон буд чи дига, предательствашам дидем, номардишам дидем, ҳамаша дидем. Ва ҳозир единственный сабабе ки метарсем, дар дилмон тарса меора, и саломатии падару модарай. Ма давомаш дар дил мефаҳмӣ, ки ту мардаки нигоҳ накарда ба ҳамқа камбудиё бояд бихезиву рӯи проблемата нигоҳ куниву ҳаллаш кунӣ. Ва ҳозир ноумед нестем. Чӣ хеле ки ҳозир бо ҳам хеле вазъияте ки як сол пеш будам, ҳамун вазъиятам. Ӯ трека барои одамоеро хондам, ки ҷону дилма медодамшон, дар кор мебуд, гурдама мегирифтам, медодамшон, любой рискам мекардам. Барои ҳам хондам, ки як бор суроғам накардам. Савололи ҳама мета. Рости гап, репа интихоб карданаш случайно шид ва репа ман ҳамчун касаба намедонам худам, ма да ҳамчун як хобби, бигем, дополнительный касбай. Ва соли 2010 сар кардагиам, номи группам. Чихали? Акай муҳим ина. Holy, хо сторис кардести? Ова. Ман Панҷакентона сторис кардам. Бурами чойхонаи дар ташка дорем мо. Бозу. Днём рӯшан меша, вақте да сторис механда. Дарандаи ваши да пиши, то меша панда. Да подписчик ма ай давраи алиф муби. Инстаграма сторис рӯз мекам тамошо. Як қадам байни миллион.